Салому алейкум рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Дар Мадинаи Мунаввара магазини шириниҳои арабӣ, ай пичин боша ёки ай шоколад боша, шояд ки фарқ мекунад. Мо чишидагӣ нестам, ҳол як мехарам. Яке кадуме омад бига ки барои ами шоколадҳо бихарам, тӯҳфа барам. Нам хеле шоколадҳо ҳастай. Метавонӣ ки ҳамин коробка қати бигирӣ, метавонӣ ки бо майдатаракам да тӯҳфаҳо ҳастай. Ин хеле рангинаи майдаакҳо мешава ки ин хеле қати бигирӣ. Ҳар намуд шоколадҳои арабиян. Ин хеле падарачни ҳастай бо. Ина. Ин хеле ошаст. Мақсад падаркаи хуб ай, баъд қимат ҳам нестай нархаш. Ина падарка қати ами шиша ёки че, тем чизаш қати тӯҳфа мегирӣ. Ина. Нигоҳ кунед. Ин инҷа ҳар намудаш ҳастай. иншоалло ҳозир мехарем барои фаҳмидани мазаш. Ин хеле будаст. Майдаак барои чой. Тӯҳфаҳои хубанд, мақсад кадиме тӯҳфа мегира. Ин шоколад ширинӣ бо дуна доштааст, чормағз. Ин хеле будаст. Ина шоколад, қати кружка, қати чизош, қати комплект. Тӯҳфаҳои беҳтарин тӯҳфаҳоанд. Қаҳва будаст бо бисмилла, машааллоҳ. Вақти хеле чиза дидед, салавот ба Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам фаромӯш накунед. Машааллоҳ биге ки чашм нараса ба аҳли ҳамин макон. Ин инҷа бо қаҳват метиҳан, чоит метиҳан. Қаҳваи арабӣ. Инҷа каса шува. Ин хеле барои кӯдакҳоам ҳастай. Ина. Ҳар намуд ай. Ина. Ина ҳозир гирифтем, ин ами якташ 35 риёл ай. Дар дунаш не ки намедонам чандта дора, ҳозир ҳисоб кунам чандта дора. Ҳар намуд дора. Ина 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 доштааст. 12 шоколадта доштааст. Надурни як ами упаковкаш. Қаҳва арабия. Қаҳва арабӣ ай қаҳваи мо фарқ мекунад. И илоҷай, барои илоҷ бисёр хуб ай. Имбир дораву ҳел бо ҳар чизои дига дора. бисмиллаҳи аввалу ахиру. ҳамно беҳад ба шоколад бисёр хуб мега. бо инҷа печениям доштааст. Печения арабӣ. Кадиме омад, номи магазин дар аввали видео мондам. Метавонем ки ҳамон нишон битем, биёен бихарем. хоб боқӣ дар амони Аллоҳ бошен, саломат бошен, сарбаланд бошен. Аллоҳ имтиҳон нигаҳбонтон бошад. Ассалому алайкум рахматуллоҳи ва баракатуҳу.